дидани ин манзара орзуи миллионҳо мебошад ва худи ҳамин хонаам хонаи орзуҳо, чунки духонагаи палнаценни. Ҳама хонаҳояш ва ошхонашам низ треза дорад. Бо таъмири нав дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст. Бинед чӣ қадар ошхонаш ошхонаи замонавӣ. Гуфти мошинфурӯшо ҳамаи наворотҳоро дорад. хона дар мости 46 микрорайон ҷойгир мебошад. инҷо худи мост ва 46 микрорайон ва аз ин тараф лаби дарёи Душанбенка. хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин маҷмаи истиқоматӣ ҷойгир аст. дар бино ду талифта дӯстони азиз ва марҳамат худи хонаи фурӯшӣ. нақшаи хонаро мефаҳмонем. ошхона, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, ҳаммом ва ҳоҷатхона. духонагаи пурра мебошад бо масоҳати умумии 79 метри квадратӣ. бениҳоят масоҳати хуб барои духонага дар ҳафтумо шонаи бинои новостройка. ошшонашам ошшонаи хуб. худи бино аз 18 ошшона иборат мебошад. бинои новостройка замонавӣ, отопления ҳаст, албатта ки бо барқ, об ва лифто ҳамаш таъмин аст. минтақаи беҳтарин мебошад. назди мости 46 микрорайон ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. соҳиби ин хона барои таъмири хона бениҳоят маблағи зиёд сарф кардагиянд. таъмири замонавӣ бо сифати баланд. нархи хона 1 миллиону 150 ҳазор сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. хотир расо мекунем ки канали Дом TJ дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. барои реклама ба рақамҳои 927 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотир расо мекунем ки Дом TJ канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.